Ман бифаҳмам, ки ту ягон кас хати мегардӣ ё ки гам мезанӣ, ку худ ман мекушам. На биё буд пешам, ба ҳама хел бошад, на гӯ буд, ман ба номирата духтари бечораи ба умед кадан зарур буд. Ман уже диломои ҳардомои якта када, ҳама дафтаром ба дилчи дилчи, сердечко сердечко зека. Ман уже семейные отношения, ҳама ҷома влюблена в отношениях с любимым невеста, статусом ба «любовь это побеждает мир» невестан. Ҳама хешом уже мана нонуқан ӯй кадизе, ҳа чува телефон намекунад, мана духтари бечорае ба умед ка. Ман уже дастам ба анавай 50 дирам ба колечко харидам, аболахона када гаштам ба умед. Чува духтари зиқ мекунад? Ман уже курсҳои макияж барафтосиам, келин гуфте телефон мекардам ку ман охи. Духтаро хондагӣ уже ақлшон ба ҳамаи чӣ мераса. Ӯ хондагия, ӯ медонад, ки ҳама намуд урфу одат, тарбия, маданият, бояд дар киҷо чӣ хел гап занӣ, медонад. А ӯ нахондагӣ чӣ бояд хаб кунад? Беста нахондагӣ бисёр чизоро намефаҳма. Барои чӣ ҷудо мешавам? Барои ки ақлш намегирад. Что ма куштид? Ой, боже мой, ма куштид, куштид, куштид. Ман ояндаи Тоҷикистон мехоҳам, ки ҳар як духтар худаша чӣ хел фаҳмонам, озод ҳис кунад, дар сар либоси мо бачаҳо кордор набошанд ва вақте мо берун мебироем, мо як гапҳои безеб нагӯянд, ки либоси ту ихела, либоси ту. Кушода ё либоссоз мешаванд? Е, ҳами хелай сохтиш, ҳами хел омадаги ай шаҳри Тоҷикистон, ай дига Тоҷикистон заказ кардагием через Ай дига Тоҷикистон. Ҳама каса республика халқи Тоҷикистон давай дадем. Э, бача, шарм намекунӣ? Дар рӯзи рӯшан чикор мекунӣ? Шарм касиам, ҳам ту нигоҳ кунед, ман дар чи дудам. Эй, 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 бача, худо.